ассалому алайкум мухлисони канали мошини фурӯшӣ. Бо шумо ҳастам ранги ҳар вақт дар Рамазон аз ҳамин канал. Бо дихатар видеонаворо то охирш тамошо мекунем. Дар ҳафтаи навор бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ВАЗ 2112 саршидагӣ то Мерседес Benz S-классе ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ будем дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд. ба курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 148 сомонӣ. рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо метавонед мошинҳои фурӯшии худатонро дар имо WhatsApp равон кунед. ва касоне ки дар канали мо обуна шудагӣ неста, обуна шаводи дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо дихатар видеонаворо то охирш тамошо мекунед. якум мошини фурӯшии мо мебошад як хундай туксона ки соли барояшад 2006 мебошад. дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш д мебошад. сӯзишвори бензин гази евро 4 дорад. коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 70000 сомонӣ аст. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо имо WhatsApp Мегалайф дорад. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшии мо мебошад Opel Caravan Prastoya ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. полни ай ремон баровардагия гуфтагия ва ҳамаи ҷош 100%. устоша оварда проверка бигиред. 4 баллони нав дорад. объём мотораш 1.6 мебошад. 1.6 Prastoya. сӯзишвори бензин газ мебошад. соли барояшаш 1997 дар қабодиён қарор дорад. нархи мошин 38000 сомонӣ. 38000 сомонӣ гуфтестаиша бо савдо мешавад дар пеши мошин агар харидори аниқ бошед. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшии мо мебошад Mercedes-Benz S-классе ки соли барояшаш 1998 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия. объём мотораш 1.8. коробка передачи механика мебошад. нархи мошин 50000 сомонӣ ба рубл бигардонед 336000 рубл мешавад ки ранги мошин сербирисия кузаш сидан. мошина гуфтая ки ҳама ҷӯр 100% алиши ҳам аст ба Opel Zafira агар харидори аниқ бошед. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. чорум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Zafira ки соли барояшад 2004 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бохтар, Фурғонтепа. сӯзишвори бензини холия. объём мотораш 2 литр. коробка передачаш автоматика. нархи мошин 55000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 370000 рубл мешавад. мошина гуфтая ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. документош нав кардагия агар харидори аниқ бошед. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшии мо мебошад Chevrolet Lacetti ки соли барояшад 2008 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бохтар, Фурғонтепа. сӯзишвори газ бензин. объём мотораш 1.6 мебошад. коробка передачаш автоматика. нархи мошин 35000 сомонӣ ба рубл бигардонем 235000 рубл мешавад. мошина гуфтая ки ҳама ҷӯр 100% ва ин ҷои шичай дигар арзон кардан намешавад. подробно ба телефон гуфтага агар харидори аниқ бошед. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум
мошини фурӯшии мо мебошад Toyota Corolla соли бароишад 2009 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.6, коробка передачи автоматикай, нархи мошин 85 000 сомония. ранги мошини сиёҳ аст, кузаш седан. мошина гуфтае ки ҳамаи ҷош 100% ва срочно фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум, мошини фурӯшии мо мебошад гурзавои Мерседесе ки соли бароишад 2005 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. нархи мошин 130 000 сомония. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум, мошини фурӯшии мо мебошад ВАЗ-2199 ки соли бароишаш 2004 мебошад. дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Ваҳдат. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1.5 литра, коробка передачаш механика, нархи мошин 14500 сомония. ба рубл бигардонем 97 000 рубл мешавад. ранги мошин сербирисия, кузаш седан. мошина гуфтаиянд ки айнол тайёр кардагиянд, хадавоиш нав мебошад, баллоношам навай, губкават кардагия, краскаш ганда зурай, документош 1 сола мебошад ва срочно фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум, мошини фурӯшии мо мебошад Hyundai Solaris ки соли бароишад 2012 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1.4 литра, коробка передачаш механика, нархи мошин 60 000 сомония. ба рубл бигардонед 403 000 рубл. мошина гуфтае ки срочно фурӯхта мешавад ва алишиам астай. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум, мошини фурӯшии мо мебошад Hyundai Avanta ки соли бароишад 2007 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1.6, коробка передачаш автоматика мебошад. нархи мошин 66 000 сомония. ба рубл бигардонед 444 000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан. мошина гуфтае ки ай вагонай, ин нархи охиринаш мебошад, шаҳрда вабше гаштагӣ нест. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11. Daiwon Nubira соли бароишаш 1998 мебошад. дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензина, объём мотораш 1.6, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 14 000 сомония. ба рубл бигардонем 94 000 рубл мешавад. мошина гуфтае ки дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад, як сола ҳуҷҷат дорад ва хадавои мотораш 100%. харидори аниқ бошад, ба телефон савдо карданам мешавад. ай пеш бия савдо мекунем. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12. мошини фурӯшии мо мебошад ВАЗ-2112 ки соли бароишад 2003 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Ваҳдат. сӯзишвори газ бензин мебошад, объём мотораш 1.6, коробка передачи механика, нархи мошин 18 000 сомония. ба рубл бигардонед 121 000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш хачибек. мошина гуфтае ки ҳамаи ҷо 100%, ягон камбудӣ надорад. мотораш айлада приора мебошад 1.6. салонаш кожа, ҳуҷҷатош тамом шидагия.
یکی زنگ بزنید با گپ میزنیم در پیش ماشین. اگر خریداری انیق باشید رقمهایشان در روی اکرانی شما می توانید مراجعت کنید و معلومات پوره را دریافت کنید. 13 ماشین فروشی ما میباشد اوپل هچبک پرایس سالی برای 6996 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در مسجد. سوزشور بنزین گاز ابیا موتورش 1.6 коробка передач مکانیکا میباشد. نرخ ماشین 25500 سومونیه. با روبل بگردونید 171000 روبل میشود. ماشین گفته که در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. اگر خریدار انیق باشید رقمهایشان در روی اکرانی شما می توانید مراجعت کنید و معلومات پوره را دریافت کنید. 14 ماشین فروشی ما میباشد مرسدس بنز اس کلاس یکی سالی برای 6998 قرار دارد در شهر دوشنبه. سوزشورش گاز بنزین میباشد. ابیا موتورش 1.8 коробка передач مکانیکا. نرخ ماشین 55000 سومونیه. با روبل بگردونید 370000 روبل میشود. رنگ ماشین سری بیریسیه کوزش سیدان. ماشین گفته که همه جوش 100% سچکا سالش 1998 میباشد. زدگی پوسیدگی ندارد. کلاسیک و حجتش سالونش نو کردگیه. проблема ندارد. التماس ماشین خرا زنگ زنید گفتگی بسیار ارزان نمیشود. اگر خریداری انیق باشید رقمهایشان در روی اکرانی شما می توانید مراجعت کنید و معلومات پوره را دریافت کنید. و کسانی که در کانال ما تازه را ابونه شدگی نیست ابونه شوید. در ویدیو ما لایک را بگذارید. ما میگذاریم به ماشین های فروشی که شما بسیارتر انتظارشون هستید. 15 ماشین فروشی ما میباشد گاز 3102 یکی سالی برای 2003 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در حصار. سوزشواری بنزین گاز ابیا موتورش 2 لیتر коробка передач مکانیکا. نرخ ماشین 16000 سومونیه. با روبل بگردونید 107000 روبل میشود. رنگ ماشین سری بیریسیه کوزش سیدان. ماشین گفته که با سودا دارد. اگر خریداری انیق باشید رقمهایشان در روی اکرانی شما می توانید مراجعت کنید و معلومات پوره را دریافت کنید. دوستان عزیز ویدیو نوار ما با آخر میرسه. در همینجا خیر تا ویدیو دیگر سربلند و خانه آباد باشید.